ассалому алайкум дӯстон азиз ва подписчикои муҳтарам. имрӯз 2 август соли 2022. имрӯз барои шумо қурби асъори имрӯзаро ба баҳри шумо пешкаш мекунам. марҳамат тамошо кунед. рафтем. қурби асъори имрӯза $100 баробар аст 1020 самонӣ. 1000 рубл бошад баробар аст 163 самонӣ 20 дирам. 100 евро баробар аст 1040 самонӣ